ҳамагӣ бо арзиши 230,000 сомон хона дӯстон. Ина марамат. Хонае ки тайёрай, таш подвалай, ду дар хона дорад 230,000 ай. Ҳами бисёрё мега ки уртабоз ов надора. Ҳами гапи дурӯғ чӣ дар кора бачо? Ова бинен, ина. Прямо пайваст карда ов мезана. Напора диден? Мактаби чанда ҷо? Мактаби чанда? Як ташвишор? Мактаби як ташвишор бачо. Инами растрад, инами хонора пой масавдо кардан. Шароитҳои соз дора. Мақсад чӣ хеле ҳамин зиндагӣ, яъне ки масъалаи удобства созай тез савдо мешавад. Дӯстои азиз, ду дар хонай барш банияи даруна. Як хона тагш подвалай. Стяжка, монтажкаги дар тиреза ҳамаш кадаги просто зура медонем. Бародаро подвала бинен, мақсад на озод местен. Ҳамиқа салқина беруна агар бовар накунен 25-30 градус гарма берун. Не ки дар ин гарини салқинай. Подвал барои шумо мисол. Ассалому алайкум дӯстон, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 8 июн 2026 сол мо дар шаҳри Ҳисор маҳаллаи Уртабуз, яъне ки дар Ганҷрес қарор дорем. Як хона навортон мекунем бачо, абзора хушо бинен. Видеоро тамошо кунен, баъдан мефаҳмем ки хона ки ҷудои чӣ хелай кадом ҳолатда қарор дора. Просто дӯстон медонед чӣ гуфтанем? Беҳуда зангзанӣ нашава. Просто беҳуда вақтона сарф карда омада рафта нашава. Видеоро тамошо кунед, ҳамаша я зайли нишонтон метам ки гӯё ки ҳамин хонаро омада айпеш десем бачо. Медонед? Чӣ гуфтанем? 3,5 сотиқ замин, ду дар хона, тагш подвал, банияи даруна, калидор дора дӯстон. Хоб масъалаи обш ҳастай дӯстон, шланқати омия ҳоз бо нишонтон метем. Масъалаи светш ҳастай. Ҳамиҷа поёнтарда мактаби рақами 142. Мактаби рақами 142 ҳастай бача азиза. Хулоса ай политехникум то ҳамиҷара ма ба такси омадам 10 сомон дӯстон. Ба такси омадам 10 сомон. Поёнтар мактаб. Базаи мегафон барои интернет ҳастай, яъне ки связи зур. Ин масъала гирди хона 80% маҳкам кардаги бача азиза. Хай ҳавли ака дидесен ҳамин ҳолат камтар нишеб чупай. Хулоса боки надора бачо. Абзора бинен, маъқултон меш. Дӯстои азиза, ин ҳамин хона ҳай, нигоҳ кунед. Ин ҳамин хонаи мо. Ду дар хона. Хоб банияи даруна, у хонаш подвал дорад. Дӯстон нигоҳ кунед. Ҳамин хона ман мегум ба семен блок бардоштаги ай. Ина ба семен блок криша кардаги, монтаж кардаги ай. Ина маҳалла бача азиз. Ина маҳалла. Раҳо полос хоб шебен пуш кардаги. Нархиш созай медон, нархи зурай. Ина усталбаи бетони. Хеле учочек. Хеле дорахтшон да. Ин ҳамин хонаро ман савдо кардам. Ва ёшам мақсад хонаҳоро дар ҷа бисёр савдо мекунем. Талабот бисёр ай. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Овша. Инҷа овай дӯстон. Просто ак крайник ки надора, чӣ накардем. Беҳуда нарава ова. Ов беҳуда нарава бача. Диден ова. Маҳкам карда мемонем ки расход зиёдӣ беҳуда нашавад дӯстои азиз. Ина бародарои азиз. Ина михел граница. Ина михел ҷа хонаи мо. Уҷа граница бинед. Ина михел бачо, ина минҷа мия. Ина хона дестен, ҷа тагш подвалай. Ина таш подвал кардаги пол, баъдам подвал. Ҳай санг. Хоб хок ёшай шумо. Ҳавли ина михеле бачо, нигоҳ камтар нишеб чупай. Агар ки лозимтон боша пир мекунем, баланд мекунем, уроминеш мекунем. Ина дӯстои азиз. Подвалаш. Ҳамин дохили подвал дӯстон ба ҳазур озод метонем бигардем. Салқинакай.
ана اینجا بچه کن بشوا خب در گلاونی تریزای کلیدور بسم الله الرحمن الرحیم تاگش стяжка طرف دست چپ прямо баня دوستان اینا баня کردگی در اینجا یک خونه اینا برادر جون یک خونه چورنیو ترزا монтаж коробка дар инҷа хонаи дем дӯстон ина дӯстон хонаи дем хулоса ҳамин ҳолат тагиш подвал пол подвал дигар ҳеҷ чизе ки набуд нишон датем хулоса ина коридораш ҳамин чизе буд ина нишон додем бачакое ки менависем ки ай уртабуз хонаи арзон буд ина маромат қабулш кунем дӯстои азиза нархи хона 230 000 сум бо муомила агар ба шарти аз нуми канали мо занг занед чунки ман навор кардам ай нуми канали ман занг занед худо хоҳад ягон чи муомила мекуна бачаҳои азиз 230 000 рақамҳои ака нигоҳ кунед соҳибхона буромагай метавонен ки занг занен масъя кунен ха бо лозим бо омада бо ай пеш бинем бо ба дили пир чизе ки абзор кардам ҳамин ҳолат буд 230 бо муомила дора мактабаш поёнтар дӯстон ҳинам поёнда мактабай масҷид дора базай мегафон хуб ҳисор яъне ки шарора ҳам наздик ҳай бачаҳои азиз айҷа ба политехникум ҳам таксиё мошинои майда 10 сомонда меёрад дӯстон ин тараф бачаҳои азиз рақамҳои ман барои қабули реклама чизе ки дорен дар ватсап ман муроҷиат кунед омадаам хеле навор мекунем дар фурӯш мегузорем навор чӣ хелай хона арзанда ё не конкретни фикротона комментария кунен мо ждат мекунем бачаҳо ҳамин хона меарзад ё не ишам наисен зинда бошем бачаҳо раҳмат ки моро шумо тамошо мекунед